ба тавре ки ҳамагон медонанд, конференсияи сеюми сатҳи баланд дар ҳамкорӣ дар соҳаи амният ва мудирияти сарҳад ва пешгирӣ аз ҳаракати террористӣ имрӯз ба кори худ сар кард ва аз 59 давлати дунё зиёда аз 723 мутахассисон, таҳлилгарони сиёсӣ ва намояндагони ҳукумату вазорату ташкилотҳои дигари байналмилалӣ ҳузур доштанд дар ин конференсия ва бояд гуфт ки ин конференсияи сеюм аст ва соли 2018-2019 ду конференсияи дигаре ки зидди террористӣ шуда дар душанбе гузаштанд, аввалаш 3-4 май, дигараш 17-18 май соли 2019. ҳардуи онҳо ба раванди душанбе ибтидо гузоштанд. Раванди душанбе ном дорад раванди душанбе оид ба мубориза бо терроризм ва ифротгароӣ. ба ҳамин раванд ибтидо гузоштанд ва ин конференсия ҳам қисми таркибӣ, яъне конференсияи сеюм ҳам қисми таркибӣ, яъне раванди душанбе ҳаст. Барои як хусусияти фарқкунандаи анамин конференсияи сеюми сатҳи баланд аз он иборат аст ки бори аввал масъалаи амният ва мудирияти сарҳад ба яке аз масъалаҳои меҳварии анамин конференс табдил ёфтагӣ ҳаст. Аммо бинед ки ҳамин масъала дар вобастагӣ бо ҳаракати террористҳо дар сарҳад. Дар ҳақиқат пеш то ҳоло ҳамон террористҳо ба воситаи сарҳад мегузаранд, адабиёти террористӣ мегузарад, идеяҳо мегузаранд, худи алоҳида намояндагони ташкилотҳои террористӣ мегузаранд ва албатта ҳамаи инҳо дар якҷоягӣ бо ячейкаҳои хуфтае ки дар дохили мамлакати мо ҳастанд аз ин ташкилотҳои террористӣ ба фазои назариву афкории ҷумҳурии Тоҷикистон, ба фазои иттилоотии ҷумҳурии Тоҷикистон, ба фазои фарҳангӣ таъсири манфии худашона мерасонанд. имрӯз андешаҳои меҳварие ки дар ин конференс баён шуданд, бахусус баромади асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ки конференсияро он кас бори аввал сухан гуфтанд ифтитоҳ карданд, ҳамаро хушомадед гуфтанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва таъкид карданд ки дар бори дигар ин назари нав нест, аммо доим президенти муҳтарам таъкид мекунад ки дар мубориза ба муқобили терроризм ва ифротгароӣ бояд ки ҳамаи давлатҳо аз як мавқеашонро муттаҳид карда, мувофиқ карда, мутобиқ карда аз як мавқеъ баромад кунанд ва муносибати духура, яъне дугона дар масъалаи мубориза бо терроризм ифротгароӣ бояд ҷой надошта бошад. Медонед, бинед чӣ хеле як масъалаи муҳим аст. Шумо чун шоҳиди баргузори ҳамин ҷаласа будед, нуқтаҳои меҳварие ки имрӯз дар ин ҳамоиш гуфта шуд кадомҳо буданд ва ба назари шумо оё механизми иҷроиши ҳамин гуфтугузорҳо ки дар масъалаи ҳифзи таъмини амният дар марз ва терроризм буд, то куҷо метавонад дар амал татбиқ мешавад? қабл аз ҳама бояд гуфт ки ҳамоиши байналмилалӣ имрӯз аз аҳамияти зиёде бархурдор аст, ба хотири ин ки масъалаи мубориза бо терроризм ва ифротгароӣ ва ҳамчунин рафтуомад, тараддуд ва ҷобаҷо шудани гурӯҳҳои террористӣ дар сатҳи кишварҳои минтақаҳои гуногун ва дар сатҳи қораҳои ҷаҳон дар қиёс бо замони гузашта бисёр ҷиддитар шудааст. бинобар ин бо баргузории ин ҳамоиш Тоҷикистон бори дигар ин ташаббус ва ин иқдомро барои ҳаллу фасли мушкилот ва масоили байналмилалӣ нишон дод ки барои ҳам минтақаи Осиёи марказӣ ва ҳам фаротар аз он аз аҳамияти зиёде бархурдор аст. ҳамкории ҷиддии миёни ҷомеаи ҷаҳонӣ дар ин замина сурат нагирад ва вазъият ба ҳамин минвол идома пайдо кунад, дар оянда метавонад заминаи рушди ифротгароӣ ва терроризм дар сатҳи байналмилалиро густардатар кунад.
نکاتی که به آن اشاره شد و از جمله رئیس جمهور تاجیکستان روی آن تاکید داشتند ضرورت تعریف واحد و مشخص از پدیده تروریسم و افراطگرایی بود که تا زمان تعبیر و تعریف مختلف از این پدیده و به کار گرفتن این اصطلاحات و معنای واقعیشان نباشد و بازی دوگانه با این پدیده صورت بگیرد، مبارزه صحیح، درست و مؤثر با تروریسم و افراطگرایی غیر ممکن است.